салом алейкум бародарони азиз, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Мо инак шудем дар ҷои корем Шуморо Интизорем. Кадомида аксессуар дар кора, марҳамат, кабел дар кора, аксессуар, тамоми намуди аксессуар аз 1 метра то 3 метра, чанд метрае ки дар кортон бошад, USB кабел, марҳамат биёед. Кадомида дар кора, марҳамат, повербанк қатъи фонари кадомида дар кора кадомида дар кора, марҳамат, сета ҷои USB дора, ин адаптер барои заряд мондан. боз чӣ дорем? Фонарик дорем. Кадомида чизе ки дар кор бошад, марҳамат биёед. Мо кушодагӣ Шуморо Интизор ҳастем дар шаҳри Екатеринбург. Ина батарея. Кадомида ки стекло защитный, хай стекло защитный ба фикрам ки ба он қадар важна нест. Ва алейкум ассалом. Неки аксессуар ва ира фаромӯш накунед ки устои телефоном ҳамиҷа кор бромадаги кор кардааста. Ана қатимон ҳамиҷа кадоме ки телефонаш вайронай мода одих неста. Бародаро баъзе бародаро бе кабел додагиан. Ана мода карантина аст. Мода карантина магазина ҳатто маҳкам кардагӣ. барои ҳамин бародароне ки дар ғарибӣ ҳастанд, мақсад зарядяк дар коршон мешавад. ҳоҷӣ дори сомоан чай ана зарядяк каса дар кора, марҳамат биёя ана самбойда ҳамин магазине ки таймо таган скиряда та ҳамиҷа мо биромадем савдо кардем. Билет нест, билет тамоман нест. Фақат барои наушник, зарядник, барои шумо ҳамҷа биромадем. ҳоҷи Пекин то чандума маҳкамай? Пекин то Сима гуфтагам маҳкамай. Ана мо бошем шудагим барои ин бародарое ки важна як ягон чи дар кортон мешавад, залул мемонед. Мақсад зарядяки телефон. оз медонем ки телефон чӣ хел важна. USB кабел, не хеле кабелҳои майда дидем? Кабелҳои USB барои повербанк ҳам ҳастад. Нафароне ки важна, мисол ягон чи дар кортон мешавад ё ки устои телефонам ҳамиҷа биромагӣ кор дад. Агар дар кортон боша, марҳамат биёед телефонотона рост кунед. Кадоме ки телефоношон вайрон шудага, заряд намегирад, ҷои зарядякаш вайронай. Кадомида батарея дар кора, кадомида повербанк дар кора, кадомида обши зарядяк барои ноутбук дар кора. ина чӣ намудиш дар кор боша ҳаста. як бор дигар ба ҳаматон салом алейкум. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Дай мне ответ, пожалуйста, по поводу хадж. Нуриддин, еще раз пиши свой вопрос, пожалуйста, я могу тебе ответить. Не проблема. Саломат бошед. хай юридически гуфт япо вай дорем, юристи шахсӣ дорем ки дар ҳамаи корхонаи мо кор мекунад. хати мо личный юрист бигем да, юристи ҳамаи фирмаи мо имрӯз барои мо як қонуни навро рӯй кард ки мо шумо метавонем кор кунем, шумо да иҷозат. ба хотире ки бародароне ҳастанд ки ана барои онҳо зарядяк дар кор мешавад ё телефоншон. дирӯз як занак занг зад ки телефоном ҷои зарядякш вайрон шуда, заряд намегирад. илтимос ва хоҳиш кард ки ягон устой бошад ки соз кунад. хай адреси устора додем шумо, занг зан рафтан соз кардан. баъд 700 сум гуфтааст ҷои зарядякша, бировадар 300 сум додааст, гуфтааст надорам дигар. ҳай устоам гирифта ба тайдлиша қурат карда гирифта истла. ана дар ин ҳолат медонестон ки пул нест, мақсад шароит мардум намерастанд. Брат говори о том году хадж закрывается. Брат говори в этом году. Не, иншаллах, после Рамадана мы сами, у нас уже можно сказать, что виза есть, мы иншаллах полетим хадж поедем. Не закрывается. Ну, закрывает. Фарзе иншаллах будет. Ассаламу алейкум, Абдуллаф Дара Омади Айтеджи. Мы уже як мухая миджаем.
Брат говорил, в этом году хадж закрывается. Не закрывается, иншаллах. Салам алейкум. Тун конкурс намекни. Баха Рахимов конкурс кунама. Оджи фарзи меша. О, фромошкам, молодец. Ами Баха Рахимов, ами фикри хуб кади. Ами гапа ту дама расонди. Конкурс намекни. Конкурс мекнам. Конкурс мекнам ки бехтарин мусулмон, бехтарин марди шери худо. Ки боша марҳамат конкурс сар мешавад. Ки метавонад як нафар, ду нафар, се нафар мардуми ғарибе ки дар хона шиштаге патенша биспора. Ана конкурс. Конкурси мо ана тари мешавад бардажон. Ана дига ки конкурс мо наметонем када. Зумон саҳоҷи конкурс мешавад. О, чива намешавад? Фарзия мешавад, конкурс ҳам мешавад. Конкурс мешавад, ҳам мемонем ки у қадар хайрхоҳ аст. Бародароне ки ҳастанд дар шаҳре ки термур шароит надоранд ҳаҷ рафтанда, ина ҳаҷшон роӣ кунем. Маънош чия? Маънош ҳамяе ки бародаро пайдо шаванд, бародарое ки шароит надоранд ҳавоё дастгирӣ кунанд. Ҳанами конкурса. Ана кадоме ки вай кунад, баъд дар канале ки термур меброремш ки ин бародармон 100 нафар ё ки 50 нафара ёрдам кард дар вақти патен, дар вақти карантин патеноша споридааст. Меша иншолло меша, фарзиам рафта меша худо хоҳад. Ана ози агап дар бораи аксессуар, темаи мо аксессуаре бародарҷон. Ана аксессуарай Абдуллаф дори ваъда додӣ ки теҷи бирам биём каналда як видео ролик мекунам, реклама ба мен. Ман ваъда додум ки реклама мемонам, мақсад реклама мекунам, лекин ваъда надодум ки ман видео месозам, баъд мемонам. Марҳамат, агар ҳунар дошта бошен, видеотона тайёр кунед, партои дар канал мемонам, чиба не? Беҳтарин видео тайёр кунед, реклама канали хитона. Мегирам мемонам, ҳеҷ гап не. Ана, лекин ман ягон каса ваъда надам ки худам имина мебурам, мегум ки ҳо бидуре модари Сумая яке аз беҳтарин блогерои пешқадам мебошад, бидуре патисатсия кунем. Хай иҷо ҳеҷ нест, апашка проблема нест, дар коршава мекунем, чӣ гап не. Ваъда дода бошем мекунем, чӣ гап не, 100%. Инҷа касе ҳаста, ина бидуре дар канали ҳама апашка обуна шава. Инам хеле гапу хабар. Ана мо ба ин хотир биромадем ки таваккал ба худо. Баъд территориямон ана магазина вай кардагем. Гуфтем гапо банд кашидагем ки мардум то якним қадама пеш наёям. Магазинда якним метрусу amikne bad test dezinfeksiya mikne. 2 saat pas kolora meshakیم خیلی dezinfeksiya میشه bu hamon عبدالله گفتن که ارتجه برم یادم مایلی اخی ند نگفتم مایلی خوب شده است میکنم ند نگفتم آفا خوب شده است اینا میکنم میشه حجیم لوی رام برکشا برکشا آچه شو پایو آره شکن های بعد بود دیرتر میداریم چخشر میکنیم خدا متون جواب موشه ما شما را سنبو انتیزار